Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хуш омадем. Пай Оиша хуш омадем. Миродилло Боев хуш омадӣ акай Миродилло, зинда бошӣ. Акай шодӣ сози хуби корот хубай, саломатит хубай. Шукронаи Аллоҳ, хеле беҳбуд шудагем, шукронаи Аллоҳ. Саломат бошӣ, раҳмати калон. Яи Пенза хуш омадем. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Обод бошӣ. Шукронаи Аллоҳ, шукронаи Аллоҳ. Бародарои азиз, модарои азиз, имрӯз соатҳои 2 рӯз буд, то ist 11 рӯз буд, аз Москва занг задак бародармон доктор Беҳрӯз, агар донен, шояд шиносенша. Занг задан, гуфтанд ки як модари азиз муроҷиат кардистае, дар ҳамин шаҳре ки расандар будае. Муроҷиат кардистае ки кӯмак кунен, фарзандшон чӣ захме дар пушти калааш доштааст. Барои ҳамин кӯмак хостааст ки мисол кӯмак кунанд бародаро, аз муолиҷаи духтур гузаронем шаву, хулоса табобат кунем фарзандона. Баъд ман гуфтам хай рақамоша тие ман зангшон занам, ки рақамои ман акай Беҳрӯз дар ӯ модари азиз додаю. Модари азиз занг зад. Хулоса патишонам суҳбат шудем. Ҳамин наздикиҳои ман зиндагӣ мекардем, 20 километр дур айман карочи. Хулоса соатҳои 2:30-3 буд, рафтам хонашон. Рафтам, хулоса дидум ҳолу аҳволи зиндагишона хай ҷойи хуб, ҷошон гармаки хубай. Иҷоранишин квартиран зиндагӣ мекунанд. Шавҳараш ҳамроҳуш ҳасташ, шавҳараш кор мекунад, дар теплица кор мекунад. 600 рубле ҳар як суткаи, мисол суткаашда 600 рубле, як моҳда ҳисоб кунед, 3 × 6 = 18,000 рубле ойлик мегирад. 18,000 рубледа нигоҳ кунед бародарои азиз, ки чӣ хел зиндагиро бурда мешавад, вақте ки иҷоранишини 12 ё ки 13,000 рубл квартплата метиҳанд. 13,000 рубл квартплата метиҳанд. Вана ки 5,000 рубли дига мемона шуна ҳаминода. 5,000 рубли дигада гӯем дар зиндагишон сарф мекунанд. Ҳамон маблағе ки кор мекунанд, рӯзшона мебаранд, тамом маблағи гӯем чишона барои табобати фарзандшона. Дар бори бисёршон як фарзанд доранд бародарои азиз, фарзандшон 9 солаи, аз рӯи саломатии хуб надоштан мактаб намеравад. Ягон ҳуҷҷат ҳам надоранд бародарои азиз. Барои чӣ ман ин гапҳоро гуфтаистам шумода? Ба кӯмаки мову шумо ҳамин модари азиз эҳтиёҷ дорад, ки ҳамин фарзандша ай назорати доктур гузаронем, чӣ мегӯянд намегӯянд, табобат кунанд фарзандша. Ба баъдан мактаб мисол мактаб дамонандша. Айхе дар ҷиҳати зиндагӣ гӯем, ай Тоҷикистон ай хона бехона шудагиянд. Хонашона гӯем низакони перестройка кардаги будиянд, аз ноҳияи Ҳисор ҳастанд. Хонашона гардондагиянд 9 сол пеш. Дар ҳамин тӯли 9 сол дар ҳамин Россия гӯем овора хона ба хона дар ба дар намехе гашта зиндагишонро бурдастиянд. Лекин фарзандшон ҳамихе саломатии хуб надорад. Аз рӯи мисол шароит надоштанашон дар ягон духтур фарзандшонро нишон додагӣ нестиянд. Бародарои азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем. Ман ҳамин тӯли як 20 дақиқа меша ҳамин пеши ҳавои омадан ма навор кардем. Единственни мушкилӣ дар чие, ки карта надоранд бародарои азиз. 9 сол пеш омадагиянд, мигратсиони карта доранд.
тамом прописка надорам, як бало кардам як рӯза пропискашон мекунем. Якта пропискаи мисол якташда прописка мекунем ки картаи Сбербанк гирифта тунанд. Баъд аллакай дар ютуб наворшонро мегузорем. ҳозир наворшонро мо дар ютуб гузошта наметавонем аз сабабе ки карта надоранд. барои ҳамин бародарои азиз аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, кадоме имконият дорем бародарои азиз, ман дар картаи худам кадометон боварӣ доред бародарои азиз, барои ҳамун муолиҷаи фарзанди ҳавоӣ барои духтур бурда нишон додан ҳадди ақал маблағ чени имкониятон бародарои азиз маблағе ҷамъ кунем ки 8,000 10,000 ҷамъ кунем, барем фарзанди ҳамина нишон диҳем, як нафаршонро прописка кунем, фарзандшонро нишон диҳем, баъдан мисол айдами табобати фарзанди аввал шавем, беҳтарин мешавад. шумо чӣ мегӯед дар ҳамин гапҳои гуфтаи ман бародарои азиз? Ман навай назди ҳавоя омадум, мисол наворе ки мисол ба навор гирифтум, модари аввал чӣ карагия гап задагия, ҳам модараш гап задагия, ҳам ҳамун бачаҷон худаш. Кӯдак бисёр кӯдаки зебо ане ки дар ҳамин пушти калаш гӯем вобаста ба боду ҳаво намида, аз пушти калаи ҳамун кӯдак як захме об бародарои азиз агар чиram шавад, сагое ки мисол дар қадои раҳ мемонанд ё чӣ мешаванд, як намуд хоришак пайдо мекунанд, пӯсти танашон мерезад ку бародарои азиз. Он ҳамун кӯдак пушти калаш монанди ҳаваи ҳамун захм. Ҳамин хеле овла мебурояд пушти калаш, зардоб мебурояд, хун мебурояд пушти калаи кӯдак. Ин ҳами чӣ мекунаша? Перекис мекунаша, мағз мекунаша, ҳава як камтар реаксияи ҳавая мегардонад. Ай хел мӯи сари кӯдака ҳамин як ранги як тӯбча борем гӯем ранги даврашакл мӯи сари кӯдака резондаест, зардобу захм мебурояд ҳамун сар. хулоса бародарои азиз, шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, манама назди ҳам модар рафтагим ҳозир. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарон, модарон ва хоҳарони азиз, бародарони азиз, имрӯз мо дар меҳмонии як модари азиз ҳастем. Шин модари азиз, бинами модари азиз, фарзандшон Сиёвуш, номшон Сиёвуш. Бародарои азиз, ин ҳами Сиёвуш бачаҷонон пушти калашон мисол чӣ беморӣ ҳаст номаълум ай бародарои азиз, аз ҳамин намии рутубатӣ гӯем зардобу мисол захмҳо мебурояд бародарои азиз, хунувча мебурояд. Барои табобати ҳамин бачаҷон ҳамин модари азиз ба мо муроҷиат кард. Дар як сол ду фасл, дар ҳамун ду фасл мисол баҳорда ҳамин хел мешавад, зимистонда ба ҳамин ҳолат гирифтор аст. баъд ранги тухми нуқҳак боре ҳаминҷа вай мешавад. То ҳамақа вақта оли ягон духтур да мисол нишон додагиш нестем. Ягон духтур да нишон додагӣ нестем бародарои азиз. Барои муолиҷаи ҳамин бачаҷон, барои мисол духтур гузарондани ҳамин бачаҷонро нишон додан аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем бародарои азиз. Дар шаҳри Краснодар қарор дорем. Мо аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин модари азиза кӯмак кунем. Ин модари азиз ҳоли карта надоранд. Мо карташаябало карда карташа дастрас мекунем барои маблағ ҷамъ кардани мисол барои духтур гузарондани бачаҷон. Мо иншоаллоҳ кӯшиш мекунем картаи худмонро мемонем бародарое ки мисол боварӣ доранд, боварӣ комил доранд. Аммо мисол чанд маблағе ҷамъ меша, ҳамаша мисол ба отчёту учётш гӯем мебиёрем, дар дасти ҳамин модар снимат мекунем, мисол метиҳем, бачаҷонро мебарем ай духтур, мегзаронем ай назорати духтур. Иншоаллоҳ чӣ меша намеша ҳамаша бародарои азиз ба шумо мерасонем. Худованд нигаҳбони ҳамаи бошад. бародарои азиз, ин ҳами бачаҷоне ки дидед шумо, ин ҳами бачаҷон пушти калаш дар чизе буромадагиай вобаста ба боду ҳаво меша, некем ҳамина табобат кардан дар кӯрай бисёр азият мекашад. На шавховай кӯдак, на рӯзона ба зарби дору додан 2 соат ё ки 3 соат хоб мекардааст. ҳамин сарша ихе хам мекунад. вақте ки сарта хам мекунӣ, мисол ҳамун майнаи сар мега чун чӣ хеле меша майнаи сарам, фақат мега ки сарам
сарам мега ҳамон модараш гуфт худшам гуфтум мега ки ихе тоҷикиро созам гап намезана хай гап мезана баъзе лаҳҷаҳои тоҷикиро соз гап намезана забони усиро хушрӯ гап мезана баъд фаҳмондак ман лекин ҳар ҷо ҳастай ай ҳамун захма ай ҳамун дарди сари кӯдак ай ҳамун захма ай шумо чӣ хоҳиш дорем мубародарои азиз чени имкониятон агар кӯмак кардан хоҳед 100 рублай 50 рублай ман бародарои азиз рақамҳои телефонро мемонам то карта гирифтани ҳамун модар картаи модаре ки гирифтем ба баъдан збора дар номи ҳамун модар дар ютуб ба нашр мекунем то бародаро кӯмак кунанд якум ҳозир аста фақат барои дар духтур нишон додани кӯдак барои мисол як нафараш дар мисол як прописка кунем ки мисол картаи Сбербанк гирифта тонанд пропискаҳои хеле настоящий карда намешавад магарам ягонтаи хеле леви мисол гӯем ай дигар тараф мисол пропискашон кунем ки ҳадди ақал ҳам карта гирифта тонанд ба картаи худшон намонем збор кушем беҳтарин мешавад бародарои азиз кадометон метавонем бародарои азиз кӯмак карда илтимос ай шумо хоҳиш мекунам ин рақамҳои телефонро менависонам дар ин ҳами рақамҳо чени имкониятон бародарои азиз партоен чеки омадагитона кадометон мепартоед чектонро манда равон кунед бародарои азиз чектонро манда равон кунед ё ки чектон мебиёяд ба ҳар ҳол мана хотиррасон кунед ки чанд рубл партофтагие бародарои азиз +7 938 415 32 ин ҳамин рақамҳои ман ай ном фамилия Очилиев Шодибек ай бародарои азиз чени имкониятон тонен саҳми худтонро гузорен бародарои азиз ака ҳами канали кияй шумо истифода мебаред ман ин канал истифода намебарам бародарои азиз ин канал ман барои соат ҷамъ карданшон соатҳои ютуба ҷамъ карданшон пеш мебарам ки соатҳои ютубша ҷамъ кунам канали як модари азиз аст канали як апаи азиз аст дар Казан зиндагӣ мекунанд Казанда кору фаъолият мекунанд ман фақат пахшҳои мустақимшонро пеш мебарам тамом канали як модари азиз як кадбонуи зебои мо ай бародарои азиз барои ҳамин ин каналда фақат ҳунараи худшонро нишон медиҳанд мисол ягон хӯрока мепазанд ягон чӣ мепазанд мисол нишон медиҳанд ки то мову шумо бесавод нагардем ягон хӯрока пухтанша ёд гирем инам хеле дӯстои азиз баъзе мову шумо ҳами як хомшурбо чия ки мисол ҳамаша медозӣ худаш тайёр мешавам хомшурборо ҳамо оталарам кара наметавонем барои ҳамин инам хеле каналҳо кушодагианд ки ягонтаи мо ҳунара ёд гирем бародарои азиз ҳамин номер сум партоем меша ин ҳами рақамҳое ки ман нависондум 938 415 3218 дар номи ман ай ҳами ҳози партоен ҳами чанд симе ки омад ман мисол чанд симе ки ҷамъ шава мебарам бо бародарои азиз шумо касе ки боварӣ дорен холисан лиллоҳ валлоҳи қасам бародарои азиз ку ҳами барои ҳами аз барои аллоҳ валлоҳи қасам ман хотири ҳами модар хестам рафтум ман саломатӣ муқа хуб нестай алҳамдулиллоҳ 2 рӯз шудай хидма хуб ҳис мекунам хестам рафтум пеши ҳами модари азиз нигоҳ накарда мисол ба саломатии худам хестам рафтум пеши ҳами модари азиз шиштум хай хеле суҳбат кардем историяи гӯем зиндагишонро ҳамаша нақлм кардан бовар кунед ай хона бехона гӯем кӯчманчӣ борӣ тӯли 9 сол меша дар ҳамиҷа гаштиянд шавҳараш кор мекунад худаш кор намекунад чанд ҷоҳо мега кор кардем шавҳараш кор карда пулоша ин ҳами тоҷикои худмон ин бародарои тоҷикои худмон пулоша додагӣ нестиянд вале ман бо ҳамсӯҳбат мешавам қатъишон нафарое ки пулоша додагӣ нестиянд ман қатъи он нафарои пулошонро додагӣ нестиянд қатъи он нафаро ман ҳамсӯҳбат мешавам хоҳанд ки шарманда нашаванд дар ютуб нишон натиҳем суратошона ман ҳамсӯҳбат мешавам пули ӯ бародарро иншоаллоҳ бармегардонем неким ина нигоҳ кунед ман аз бегонагон ҳар диндан олам ки бо ман ҳар чӣ кард он ошно кард нигоҳ кунед бародарои азиз ман бовар кунед шунидан мегӯянд кай буд монанди дидан вақте ки аз пеш мешунавӣ айдаҳони худи ҳамун касо мешунавӣ ҳақиқате ки мегӯям бародарои азиз ҳақиқат ҳар куҷо боша ҳақиқат дигаре бародарои азиз
دروغ دیگه سخنی که دروغ میگی، دروغ یک روز نه یک روز افشا میشه وقتی که دروغ گفتی برادر عزیز. برای همین هر اگر که دروغی گفتی یک روز نه یک روز افشا میشه برادر عزیز. برای همین ما کوشش میکنیم که فقط جویای حقیقت باشیم برادر عزیز. حقیقت هر کجا هسته غالب میبره برادر عزیز. برای همین چین امکانیتون تونین کمک کنین همین بچه جونا بریم از نظارت دکتر گذرانیم، چی میگن کسالش طباباتش کنیم. 9 ساله مکتب دیدگی نیست بیچاره، مکتب دیدگی نیست. بعد من مادرش گفتم که کم کم در همین خانه خود دیگه مادری عزیز تعلیم تربیتش میته که گفت ها در این جهت گفت استروگان گفت خودم نشونش میتیم. برای همین بهترین برادر عزیز التماس خواهش میکنم این همه رقمای تلفن ما نویسونده میگیم کسی چنین امکانیت هم برادر عزیز تونین کمک کنین برادر عزیز. کسایت که باوری دارین برادر عزیز خالصان لله، خالصان لله. خوش آمدین برادر عزیز، خوش باشید کازان جان. Так, апаи казан омаден созен тенҷен. Худо болода. Хай, ака худат медонӣ, худо ки ман то гап магав назанам, номераи карта закритияй ба фикрам. Чӣ хел номери карта закритияй? Номераи карта ҳуяй. Ку ин ҳамин номери телефони ман 938 415 ҳуяй. ба ном фамилияи манай бародари азиз. Ҳамин номери ҳамин карта ба номери телефона ки задӣ ҳамун картаи ман мебурад. Ба номери телефон перевод кунӣ Сбербанк онлайн қатӣ мешавад. Ҳо, закрепитай, закрепитай. Бале. чени имкониятон бародаро, модаро, хоҳаро, чени имкониятон аз шумо хоҳиш мекунем ки саҳми худтонро гузорен, ҳамун бачаҷонро барем ай назорати духтур гузаронем. Бо чӣ меша намеша даршиш картаи худшона гирем, то картаи худи ҳамуно боша бо беҳтарин мешавад. Баъд дар ютуб мисол баъд мегузорем то кӯмакшон кунанд мардум. Салому алайкум. Пудмин нависонда адниз. Ва алайкум салом. Исмат теҷе, хуш омадӣ бародари азиз. Ключ. ҳозир ключтон метем. Так. Куркама пушум ки отоплениеро кишта будум. Ай хона рафта будум ирӯз. Отопление кишта будум, нав ключетш кардам, хунук кардӣ хона. бародарои азиз, нафарое ки нав омадагин, барои як фарзанди як модари азиз пушти каллаша захм буромадагия бародарои азиз вобаста ба боду ҳаво, барои тавобати ҳамун бачаҷон маблағ ҷамъкарисем бародарои азиз рақамҳои телефонро менависонам. чени имкониятон 100 рублай, 10 рублай, 50 рублай чени зурастон тонен саҳми худтонро гузорен бародарои азиз, беҳтарин мешавад.
اوچه رستم خوش اومدی. این همه رقم های تلفنی من ای برادرای عزیز چین امکانیتون 10 نفر همینجا ده اشموخ احترامونا خواهش میکنیم که سهم خودتون گذارین با برادرای عزیز. وقتی که همو بچه جون با دکتر که بریم یگان حجت ندارن که ما کوشش میکنیم که به همو حجت هم بریم از نظارت دکتر گذرانیم. همو کودک که تو یک معالجه خوب گیره کودک 9 ساله حالی مکتب رفتگی نیست برادرای عزیز. так хуш бошед апаҷон. так агапҳои казанҷон дина да эфиртон лайк мондам шеф да пешам буд апаҷон. 11 нафарем. хушомадед дӯстои азиз. созе тенҷе бачаҳо соз яи пенза нависонда. Гулвори бача дору. манам бачаҷоне ки табобатш каранда курам. Мне на лечение не хватает деньги. Пожалуйста, помогите, чтобы я лечился. Пожалуйста. И в школу ходить мне надо. Я Аллах меҳрубон. хеле ҷо бародарои азиз чанд ҷо муроҷиат кардиян. ай ҳамин сабабе ки карта ки надоранд ай ҳамин сабаб ягон хел гӯем кӯмак карда натонистияншона. барои ҳамин наздикии ман да будааст. ҳамин соатҳои 2:30 буд ман рафтум хонашон то гӯем намози шом гузашт баъд ман хестим буромадам ай хонашон. хеле шиштим қатишон суҳбат кардам. дидим фарзандшона пишти калашон чӣ хел чӣ захм мебуроя. ба зарби ҳамин гӯем доруву перекису ҳамин чизо ҳаму захм камтара гӯем худшаи хеле гӯем қафо кашидеста. ай хел сари кӯдака гӯем мӯи сари кӯдака резондеста. рӯз то рӯз гӯем ҳаму авж гирифтеста да калон шудеста ҳаму пайи ҳаму мӯи сар рехтан. админ шумо наст. шукронаи алло гул симо шукронаи алло. бародарои азиз карта агар картаи худшон мешуд ман рақамҳои телефони ҳамун модарам мемондум. агар мисол дар кортон боша рақамҳои телефони ҳамун модара ҳозир менависонум. занг занен ҳамсӯҳбат шавен қатишон бинен ҳамун бачаҷоно метонен ба воситаи ватсап бинен ҳамун бачаҷоно шумо метонен занг зада мисол бинен худи ҳамун модар шумода фаҳмона дар чӣ ҳолатае мисол бачааш. некин карта надоранд. дар рақамҳои телефоншон карта надоранд. ман амирӯз хостум барои аввал карта мисол дастрас кунем. прописка надоштиям ба ҳамин сабаб бародарои азиз
прописка ки набошад наметавонанд карта наметиҳанд Сбербанкда. барои ҳамин кӯшиш мекунем як прописка якташонда прописка гирем ки картаи Сбербанк гирифта тонанд ва баъдан наворшон дар YouTube мебурояд. Бародарои азиз, Оминохон ман даъми саломатим хуб нашуда буд. Бародарои азиз, як-ду вақта гӯем чанд бародаро занг задан, гӯем гуфтанд ки ягон хизмат боша, мисол ягон кӯмак, мисол ба ягон хизмат боша, мо ягон сумми партоемтона. Яке он бародарое ки манда занг задан гуфтанд, ман ҳамо бародарода чандташ занг задестам ки ҳамо телефоншона бардоранд ки ман анаку фаҳмонам шуна ки ба кӯмак эҳтиёҷ дорем, барои худам неву некем барои ҳами бачаҷон мисол саҳми худшона гузорам, бо беҳтарин мешавад телефоношона нагирифта истемоли. Саломат бошед. ба ҳаматон раҳмат, 16 лайк гузоштиян. Зинда бошед, саломат бошед бародари азиз. Теле2 ки истифода мебарад? Теле2 ман истифода мебурдум, як тӯли як сол зиёд меша ман истифода намебарам.
гап неста. 300 рубл мепартофтум 2 ҳафтада тамом шид. Агар не 1 моҳа буд. Вай чия охи мегабайта фаҳмидӣ? Мегабайта, мегабайт. Вақте ки безлимит ки шуд интернет, вай 1 моҳ хо ту круглосутка вай истифода мебарӣ, 1 грамм ин мешателства наметавонӣ, 1 грамм тамом намешавад. 1 моҳи туғрӣ мебара. Вақте ки безлимит шуд, вақте ки мегабайт дод ё ки гигабайт дод, ина дон ки ина хай ман 30 гигабайт мегирифтум, пешинаи интернет, пешаи блогериро сар карагим, 30 гигабайт медодак манда. Манам безлимиту чиёро бомба мефаҳмидум. 30 гигабайт медодам, ман 8 рӯзда ҳамин 30 гигабайта тамом мекардам. 8 рӯзда дар ноутбук. Кино тамошо мекардам, мисол инами гӯем вақтҳои бекорами шабу рӯз гӯем кино тамошо мекардам, ютубда медуромадам. Инами кино тамошо кардан ис мисол гӯем чӣ қадри мисол мессенҷерҳо қадри мисол истифода мебурдем, тамом мешуд 8 рӯзда. 30 гигабайт бача 30 гигабайт шӯхия ки ман 8 рӯзда тамомш мекардам. Ана бо айту бо темболи 300 рубла. Агар 300 рублаи безлимит бошад, неки мебара. Безлимит бошад, безлимит мебара. Ин безлимит набуда, значи мегабайт медода. Yo Allohi mehribon. Яхмоза мехӯре, гулудард мешӣ. Яхмоза чиё мекунӣ?
қақа бихӯре нагани гап неста. Гап неста. Ман авози ина қақаро гирифтам. Шумо сухан карде, ман қақа мехӯрам. Odinabek Oğuz. Şodibek Odinabek Oğuz. Kartam Şodibek Odinabek Oğuz. Gap neста. Gap neста. من هم نواری هم مادر تا آخرش نماندم که گوش کنین. هم نوارم مانم تا آخرش گوش کنین. ای اول تا آخرش گوش کنین. من دیگه هیچ کلا دارم. همین یک بچه دارم در بار 20 دیگه یکم کس ندارم. نه پدر دارم نه مادر دارم. در تاجیکستان خانه و درم ندارم. بله برادرای عزیز، ما در تاجیکستان خانه و در این مادر عزیزه مثال پیش پرسترویکا караги бидиям مثال گویم نزدکان مثال استروید караги бидиям اینا مثال переселение خانه‌شون مثال گردوندگیان баъзе ҷои зист надорам. мисол ино дар Русия мисол тӯли 9 сол мешаванд. ҳамҷа кӯчманчӣ борем гӯем гашта истодем мисол дар Бадар ба ҳамаи Русия кор карда зиндагишонро бурдесиянд. лекин дар сагирахонаи автовокзали рақами 2 автовокзалдан додагӣ будам. дар ҳамуҷа қариб фарзанд ба ҳамуҷа да бифурӯшам. бовар кунед 24 соат дар пуштаи ҳамун дарвоза хидмаи дарвоза берун мекардам. гудока дастам гирифта будам. авҷа ай сабаби ки хонао дар надоштум. мисол ҷои вазъияти вазгин ҷои зисти набуд барои ман. гудак қатихестум наи Россия омадам. дар ҳамин Россияям хазайкоҳо қатъин балараӣ мекунанд. мега гудака мактаб дамонем. гудак бояд мактаб бихонад. охир ба ин авҳод куҷо барам шавад? дар куҷо монам? шукронаи аллоҳ бародарои азиз, мана фарзандшон дар баршонанд. ин фарзанди ҳамин единствени як фарзанд доранд дар бори бисёршон. шавҳари модари азиз 54 солаай кор мекунанд лекин чӣ фаҳмонам шуморо ҳами маблағи дастрас намекунанд ки барои муолиҷаи ҳами фарзандшон ин мисол апай шаълоқ шомади азиз ин захмое ки дар сари кӯдак ман дидам ҳозир ин захмо камтарак мисол шидаган хун нестави аммо захмо виднанд бародарои азиз. ин захмо мисол ҳам зардобу хун қатъи мисол мебурояд. сезонния ҳамина биё бародарои азиз сарҷамъ шавем. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки сарҷамъ шавем. бародаро дар кадом гӯшау канори мисол ғарибӣ ҳастем кору фаъолият мекунем. биёин кӯмак кунем ҳамин модари азиза ҳамин фарзандшона мисол табобат кунанд.
шукронаи алоҳ мешавад. қаноти ин модари азиз шава. ояндаи мову шумо ҳамин гуна фарзандон ҳастанд. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки биёин қаноти ҳамин модару қаноти ҳамин бачаҷон шавему. ино оли ҳуҷҷат ҳам надоранд. иншоаллоҳ регистратсияшон я бало карда ягон регистратсияшон мекунем, карташон мекунем. то карта чӣ карданашон бародари азиз, ман дар картаи худам барои муолиҷаи ҳамин бачаҷон барои духтур гузаронданаш маблағ ҷамъ мекунем. касе боварии комил дора, мисол модари азиз шумо моро мисол муроҷиат карде боварии комил дошта бошед, мо барои шумо маблағ ҷамъ мекунем. чанд қайд ҷамъ меша намеша, касое ки мепартоянд, ҳар як нафари чекошона мисол мепартоянд модари азиз, мо иншоаллоҳ мебирем чанд суми ҷамъ меша дар дасти шумо метиҳем модари азиз. хулоса биёен бародари азиз, ин додарака чӣ хеле кӯмак кунем. ҳоли ҳозираш да фақат барои додарак да маблағ ҷамъ кардан, барои додарака ба чӣ бурдан, ба духтур айназороти духтур гузарондан, ман дар картаи худам ҷамъ мекунем. чанд сум пуле ҷамъ меша, ҳичи не ҳадиақал 10,000 рубл ҷамъ шава ки ҳам мисол модараш дай, мисол ё ки падараш дай, як нафари ҳавоида чӣ прописка кунем ки ҳавои карта гирифта тонанд, картаи худшона вақте ки гирифтан ба баъдан дар ютуб наворшона мегузорем. барое ки ман ҳозир картаи худи ҳамон касо нестай, ман наметунам навор ина дорум. навор ҳами 3-4 соат пеш ман ҳамин навора гирифтум, ай пеши ҳавоя омадум, навора доруму не ки картаи худи худшон нестай ки ман хезм буром мисол навора партум дар ютуб. барои ҳамин наметунам пахта навора дар ютуб, барое ки картаи худшон нестай. картаи худшон боша бо дигара. барои ҳамин то барои мисол барои духтур нишон доданаш, оли фақат пеши мисол духтур да нишон додан маблаға дар картаи худам ҷамъ мекунам, мебарем айназороти духтур мегузаронемша, ба баъдан дарша фикр мекунем иншоаллоҳ. ба ки чӣ хел кӯмак кунем, рақамҳои телефонам менависонам. чени зурӯастон бародарои азиз, кадометон чени имкониятон метонен саҳми худтона гузоред бародарои азиз. чанд суме ҷамъ меша, капек да капек, рубл да рубл мебарам дасти модараш да метем бародарои азиз. агар боварӣ дошта бошем бародарои азиз, агар боварӣ надошта бошен, бо ҳам рақамҳои ҳамон модари азиза метем занг занен, бинен инин бачае ки ман ба навор гирифтагиам, занг занен бинен ҳамон модара фарзандша бинен, пурсен аҳволи ҳамон модара. ман соатҳои 2:30 ба 3 рафтам, то соатҳои гӯем 6 роҳнара дар хонаи ҳамон касо будам. лекин хай шумо тоҷикои худмон ҳам медонед, агар бародарои азиз валлоҳӣ қасам ку ҳами ҳеҷ чирам надошта боша, ҳами як бурда ноне дами як бурдак ноне дора ку дами гӯем бори бисётш дора, некем тоҷики худмон меҳмондӯст дорай. иге ман дидум хай шукронаи аллоҳ мега зиндагимон дар ҷиҳати мисол хӯрока ай ҳама ҳичи таъминем. шавҳараш кор кардаистай 600 рубл 18,000 рубл дар 3 нафар чӣ мешава бародари аз 18,000 рубл шавҳараш пул получат мекуна, ойлик мегира. 600 рубли як суткада мисол теплицара мисол тапид мекуна, 600 рубл ҳар рӯз мегира. ба 600 рубл пули кварплаташа тия ё ки шикамаш дахира кадомша куна номаълум. то ҳамин дама кӯдака аз назорати духтур гузарондагӣ нестиянд бародари азиз, надоранд шароит. тоҷи ки мо ҳами хелайки нигоҳ кунем бародари азиз, ҳами як ҷомон дар мекуна, намебарем сразу духтур да нишон наметиҳем. як дорувака мехӯрем, ҳами дард пас шуд, тамом, ҳей ман сос шудум, мехезем мегардем мера. ана касали кӯдаке ки мисол мо ба навор гирифтем, касали кӯдак гӯем вобаста ба боду ҳавоай. ҳамин намнокӣ ки шуд, борон ки зад, ин касал авҷ мегира. ана ин касал иншоаллоҳ табобат дора. ҳар як мушкили ҳалли худша меёва. биёен сарҷамъ шавем, қаноти ҳами модар шавем, кӯмак кунем бародарои азиз. ҳадиақал ай назорати духтур гузаронем, кӯдака чӣ меган, ба баъдан далши бо чораша мебинем бародарои азиз. маблаға бо мегӯм ки дар рақамҳои худам ҷамъ кардастам, ина менависам рақамома.
938 415 32 18. Ан ҳамин рақамҳои ман бародарои азиз. Шодибек Одинабегович, фамилиям Очилдиевай, Очилдиев Шодибек Одинабегович. Ин ҳамин рақамҳои ман 938 415 32 18. Чи привязан кардагиай? Сбербанк привязан дорам. Так. Раҳмат, Муфид хуш омадӣ бародари азиз. Басир хуш омадин. Алайкум салом. Бахшиш гап задиса будам, нахондум комментариятона. Хуш омадин ҳаматон. Амин иншоаллоҳ. ин модаре ки наворам монду, мози бо такроран бо мемонам бародари азиз. гӯш кунем. ҳамакаса сарҷам шавад, кӯмак меям. агар дарде кунад ҷона фақат модар месӯзад, агар хори халак бояд фақат модар месӯзад. Ассалому алайкум. ҳоли номаълум чӣ касал аст? азиз, бародарони азиз, имрӯз мо дар меҳмонӣ як модари азиз ҳастем. Шин модари азиз. ин ҳамин модари Муҳаммад азиз. хуш омадӣ бародари азиз. Фарзандшон Сиёвуш, номшон Сиёвуш. Бародарои азиз, ин ҳамин Сиёвуш бачаҷонмон пушти калашон мисол чӣ беморӣ ҳаст номаълум ай бародарои азиз. Аз ҳамин рутубатӣ гӯем зардобу мисол захмҳо мебуроя бародарои азиз. хунувча мебуроя. Барои табобати ҳамин бачаҷон ҳамин модари азиз ба мо муроҷиат кард. дар як сол ду фаслай, дар ҳамин ду фасл мисол баҳорда ҳамин хел мешавад, зимистонда ба ҳамин ҳол гирифтор аст. баъд ранги тухми нуқак дори ҳамиҷа вай мешавад. То ҳамин вақт оли ягон духтурда мисол нишон додагиш нестем. Ягон духтурда оли нишон додагӣ нестем. Бародарои азиз, барои муолиҷаи ҳамин бачаҷон барои мисол духтур Баъзи бародарҷон навора гӯш кун, баъд чӣ хел бовар кунӣ, ба ман рақам метем, та занг мезанӣ, суҳбат мекунӣ хатшон. азиз, дар шаҳри Краснодар қарор дорем. Мо аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин модари азиза кӯмак кунед. ин модари азиз ҳоли карта надоранд. Мо карташа ябало карда карташа дастрас мекунем барои маблағ ҷамъ кардани мисол барои духтур гузарондани бачаҷон. мо иншоаллоҳ кӯшиш мекунем картаи худмона мемонем бародарое ки мисол боварӣ доранд, боварӣ комил доранд. Аммо мисол чанд сомон маблағе ҷамъ меша, ҳамаша мисол ба отчёту учётуш гӯем мебиёрем, дар дасти ҳамин модар истимол мекунем. Мисол метиҳем и бачаҷонро мебарем ай духтур, мегзаронем ай назорати духтур. иншоаллоҳ чӣ меша намеша ҳамаша бародарои азиз ба шумо мерасонем. худованд нигаҳбони ҳаматон бошад. гулвори бача дорум, модари азиз гавно гулвори бача дорум, бовар кунед. Ба дига ҳеҷ кала дорум, ҳамин як бача дорум, дар бори бисотум дига ягон кас надорум, на падар дорум, на модар дорум, дар Тоҷикистон хонаму дарам надорум. бале бародарои азиз, баъд дар Тоҷикистон хонаву дари ин модари азиза мисол пеш перестройка карагӣ будиянд аз тарафи мисол гӯем низакона мисол строит карагӣ будиянд. ина мисол переселени хонашона мисол гардондагиянд. ҳозир ҷои зист надоранд. мисол ино дар Русия мисол тӯли 9 сол мешаванд, ҳамҷа кучманчӣ борем гӯем гашта истодаанд мисол дар Бадар ба ҳамин Русия кор карда зиндагишонро бурда истиянд. лекин дар сагирахонаи автовокзали рақами 2 автовокзалдан додагӣ будам, дар ҳамуҷа қариб фарзанд ба ҳамуҷа да бифурӯшам. бовар кунед 24 соат дар пуштаи ҳамун дарвоза худмаи дарвоза берун мекардам. гудок ай дастам гирифта будам. авҷа ай сабаби ки хонаро дар надоштум. мисол ҷои вазъияти вазбин, ҷои зисти набуд барои ман. гудак қати хестам инаи Россия омадам. дар ҳамин Россияям хазайқоҳо қатин балараӣ мекунанд. дига гудака мактаб дамонем. гудак бояд мактаб бихонад. охир ба ин авҳод куҷо барам шав? гудак куҷо монам? шукронаи Аллоҳ бародарои азиз, мана фарзандшон дар баршонанд. ин фарзанди ҳамин единствени як фарзанд доранд дар бори бисёршон.
шавҳари модари азиз 54 солаай кор мекунанд неким чӣ фаҳмонам шуморо ҳами маблағи дастрас намекунанд ки барои муолиҷаи ҳами фарзандшон ин мисол шӯхӣ нест бародарои азиз ин захмое ки дар сари кӯдак ман дидам ҳозир ин захмо камтарак мисол чишидагиан хун нестаю аммо захмо виднанд бародарои азиз ин захмо мисол ҳам зардобу хун қатъи мисол мебурояд сезонияй ҳамина биё бародарои азиз сарҷамъ шавем аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки сарҷамъ шавем бародаро дар кадом гӯшао канори мисол ғарибӣ ҳастем кору фаъолият мекунем биёен кӯмак кунем ҳамин модари азиза ҳамин фарзандшона мисол табобат кунанд то як мисол қаноти модари азиз шавад ояндаи мову шумо ҳамин гуна фарзандон ҳастанд аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки биёен қаноти ҳамин модару қаноти ҳамин бачаҷон шавем мо ин ҳоли ҳуҷҷат ҳам надоранд иншоаллоҳ регистратсияшон як бало карда ягон регистратсияшон мекунем карташон мекунем то карта чӣ карданашон бародарои азиз ман дар картаи худам барои муолиҷаи ҳамин бачаҷон барои духтур гузаронданаш маблағ ҷамъ мекунем касе боварии комил дора мисол модари азиз шумо моро мисол муроҷиат карде боварии комил дошта бошед мо барои шумо маблағ ҷамъ мекунем чанд қайд ҷамъ меша намеша касое ки мепартоянд ҳар як нафари партояшона мисол мепартоянд модари азиз мо иншоаллоҳ мебирем чанд суми ҷамъ меша дар дасти шумо метиҳем модари азиз хулоса биёем бародарои азиз ҳама каса сарҷамъ шавем кӯмак кунем модари азизаву худованд нигаҳбони ҳаматон бошаву ҳамеша сарбаланд бошед. инам хеле бародарои азиз мана бо ин бачаҷон худаш гап задаге Алейкум, дорогие братья. Мне на лечение не хватает деньги. Пожалуйста, помогите, чтобы я лечился. Пожалуйста. И в школу ходить. бача 9 солаай 9 солаай вале мактаба дидагӣ нест ки мактаб чӣ хелеай баъд як нафар гуфтеса буд ки чӣ хел бовар кунем бародари азиз ман агар барои боварӣ кардан ман рақамҳои телефони ҳамун модари азиза метем ватсап доранд сахранӣ кун дар ватсап занг зан гап зан қатиш бин бачаша нишону тия номи ман шодибека ман ҳамин рӯз пеши ҳамуно рафта будам дар шаҳри краснодар улица ленинада зиндагӣ мекунам калининада улица калинина 23 зиндагӣ мекунам ҷои зистшон хубай ҷои зистшон гармаки хушрӯай фақат единственный проблема ҳамиди гӯем мушкилии калон маблағи ҳаму гӯем маблағшон намераса ки ҳамин кӯдака байназорати духтур гузаронанд пеши як духтур баранд нишон диҳанд ки ҳамин кӯдак чӣ дард дорад вақте ки бародарои азиз бо мегӯм ки агар дарде кунад ҷонам фақат модар месӯзад агар хоре халад поям фақат модар месӯзад кӯдак ҳар як сарша хам карданда чашмош меган ай сараш мебурояд сар гӯем майнаи сар ҳамин захмое ки чӣ карагием ҳамин ҳамаша айму чи захмае вақте кӯдак мега сарма хам мекунам сар дар мекунад сараш мега ранги кирм борӣ меҷӯшад фаҳмиди бародарои азиз якем ина табобат кардан дар курай агар ҳамино маҷбур намешуданд ин қадар ҷӯёи гӯем блогерову ягонсо авратитса намекунанд бародарои азиз ҳеҷ кас аз хурсандиша ин кора намекунад бародарои азиз дониста гирем ҳамин ману шумо ай хурсандимо намехезем ҳамин ғарибӣ мебиёему кору фаъолият мекунем ягон таи мо ай мастимона бародарои азиз хеста ба ғарибӣ намебиёем ягон таи мо агар ягон ҳаромхӯи фасод набошем ай мастимона хеста ягон каса фиреб накунем некем алҳамдулиллоҳ худоро шукр мекунем ки моли ҳалолу покиза мекунем зиндагимона мебарем некем нами модари азиз барои хотири фарзанд шуда ба мову шумо бародарои азиз муроҷиат кардааст ки кӯмак кунед бародарои азиз манам ай эҳтиромона хоҳиш мекунам аз ҳамаи шумо ки инами модари азиза фарзандша барои фарзанди ҳамин муолиҷа ёфтани фарзанди ҳамин маблағ ҷамъ кунем ки аз назорати духтур гузаронем ҳамин кӯдака чӣ дард дора ҳамин кӯдак ба баъдан
карта дар худшон пропискашона ки гирифтем, як пропискаи гӯем леви рамгӯе мешавад, ҳатто леви ки нешона бояд насиҳаташ прописка кардан мушкил аст, барое ки 9 сол шуда омадан шона ягон ҳуҷҷат надоранд. Ягон ҳуҷҷат як паспорти қоқ доранд, тамом бародари азиз. барои ҳамин биёед сарҷам шавем бародари азиз, қаноти ҳамин модар шавем, бо беҳтарин мешавад бародари азиз. мана рақамҳои телефонро менависонем, кадометон бародари азиз тонен чени имкониятон номери карта привязанай Шодибек Одинабегович бояд буроя ё ки Шодибек Очилдиев, фамилиям Очилдиев ай, Очилдиев Шодибек Одинабегович. ина рақамҳо менависонем, кадометон метонем бародари азиз чени имкониятон кӯмак кунем. нафаре ки гуфтеса буд ҳаминҷо барои боварии Муҳаммадҷон, агар хоҳӣ рақамҳои телефони ҳам модарро нависонам, занг зан, биншона ба чашмот фарзандша нишонтон ки бародари азиз. хоҳӣ ки бовар кунӣ бародари азиз. ё ки дар ҳамин шаҳри Краснодар бошӣ, хеб ё надони раҳра мисол ман мегирим мебарам то пеши ҳам модари азиз. ин ҳамин рақамҳои мана бародари азиз, чени имкониятон тонен 100 рублай, 10 рублай, 50 рублай гузорен, беҳтарин мешавад бародари азиз. ассалому алайкум. Сум барои чӣ ман нав дуромадум ки так сум барои чӣ Шабнам Алиева. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. ва алайкум ассалом. умеду орзу хуш омадӣ. апаи Шабнам хуш омаден. сум барои чӣ? барои як модари азиз муроҷиат кард ба мо. мо имрӯз рафтем дидем фарзанд бародари азиз охириш 18 бародари азиз охириш 18 рақамҳои манай даном фамилияи манай бародари азиз. то ҳами чӣ карданат гӯем пропискаш як пропискаи леви якта шонда кунем бародари азиз ки картаи Сбербанк гирифта тонанд ва баъдан наворшон иншоалло дар ютуб мебурояд бародари азиз. навори ҳамун модари азиз дар ютуб мебурояд, дар як канал не, дар чандин каналҳо баъд мебурояд бародари азиз. ҳозир ҳуҷҷат ягон хел надоранд ки агар ҳуҷҷат медоштанд ман аллакай наворам мегузоштум, қатъи карта парташон мисол карташон мегирифтем мемондем. лекин ягон намуд ҳуҷҷат надоранд бародари азиз. инам касе чени имкониятон бародари азиз хоҳем кӯмак кардан боварӣ дошта бошен, аз барои Аллоҳ кӯмаки худтона гузорен бародари азиз. фамилияи ман Очилдиевай. бояд ба фикрам ба карта вақте ки мезанӣ Шодибек Одинабегович бояд бурояд бародари азиз. фамилиям Очилдиев Шодибек Одинабегович. чили чӣ шулай ба ӯ модар дар Тоҷикистон нестай. ӯ модар дар ҳами айман 20 километр дура бародари азиз. манам ҳамин надоштум. манам Москваам бародарое ки мана медонанд мешиносанд, ҳамун бародаро мана занг заданд ки ман равам аз ҳоли ҳамин модар бохабар бошум. ман равам бинум. ман рафтум дидум бародари азиз фарзанди ин модар дар ҳамин штикалаш захм мебурояд. ҳамин нав навора мондум, ба фикрам тамошо карден накарден. бо агар хоҳем бо мемонам бародари азиз.
дар Тоҷикистон нестай. Ана як модари дига да пул ҷамъ карда будем, бардори азиз, агар ба хиёлтон боша, ӯ модар аллакай дар пеши падару модарша, дар пеши фарзандакушай алҳамдулиллоҳ зиндагиш ҳозираш дахай хубай. Чанд маротиб занг зад, модар бисёр миннатдоригиша баён кард, лекин оли барои ӯ модар бо навор мекунем. мо оли бародареро мисол нафареро пайдо кунем ки дар он ватан наздикии ҳавои зиндагӣ мекарагида раванд ба навор гиранд, мисол ҳолу аҳволи мисол оилара, баъд баъдан навор мекунем. Гап нест. ма дар шаҳри Якутия соат 2:25 шидай. пагоҳ мепартом иншоаллоҳ. ма карта надорам. гап нест бародари азиз. чени имкониятон тонен гузорен. мо шуморо маҷбур карда наметонем. ягонтаи шуморо бародари азиз маҷбур намекунем. хоҳен мисол аз барои Аллоҳ кӯмак кунен, холисан лиллоҳ кӯмак кунен, боварӣ дошта бошен. бародари азиз, фақат боварии комил дошта бошен, гузорен. агар боварии комил надошта бошен, бародари азиз, ихтиёр дар шумои бародари азиз. барои ҳамин мо холисан лиллоҳ гуфтестам ки бародари азиз, то карта гирифтани ҳамун модари азиза, то карта гирифтанша, ман ҳами 8000 10,000 ҷамъ кунем, равм ҳамун фарзанди ҳавая барем, аз назорати духтур гузаронем. чӣ мегӯянд духтуро? баъд дал шиша як фикри дига мекунем. бародари азиз, умед додар раҳмат барои дастгирит. така қудо омадӣ бо ёқубҷон, хуш омадӣ бародари азиз. тоғрия саломат бошед. бародари азиз, агар касе ки мехоҳен боварии комил, мисол барои мисол боварӣ кардан гав зане, агар хоҳен ман рақамҳои ҳамун модарро нависонум, занг занен, ҳозир пурсен ки ҳақиқат дора ё ки не. бародари азиз, метонен? бародари азиз, ман рақамҳоша нависам ё ки не? гап занен, менависонум, ҳозир занг занен, гап занен, қатиш ватсап қати ҳамун модар гап занен, пурсенша ки фалон одам омада буд амирӯз пеши шумо, фалон одам. гап занен, мегатону бародари азиз. гап занен, бинен ҳамин наворе ки ман навмондум, ҳамун нафарое ки мисол нишонтон додум, ҳамун нафаро ҳастанд. хоҳен ман рақамҳоша нависонум бародари азиз. паноҳи ҳамат бар худо. саломат бошӣ бародари азиз. нависем рақамҳоша, зангш мезанед бародари азиз ягонтатон барои боварӣ кардантон. ин сиёвуш чизе равон карайку? Ака нони канале чубдак монен тамошо кунем. инам ба ҳаму Да интернет монем ака. ҳаму кӯдака ки гуфтестам ку, ҳаму кӯдак номи канали мана пурсидеста. Ака нони канале чубдак монен тамошо кунем. Да интернет монем ака. интернет Канал та тамошо кунем. так, худо ҳамеша хубу беҳтарин бошед. апаҷони казан, саломат бошед. бародари азиз, рақамҳои телефони ҳамун модарро нависем, зангш мезанем дар ватсап. нафарое ки боварӣ надорем, мисол мана хоҳем мисол боварии комил карданда, занг занен, бинен ҳамун модар худаш мисол ба телефон нишонтон медиҳад, худаш гап мезанад, мега ки дар чӣ ҳолу аҳволаи фарзандаш.
шахсан ман дар рақамҳои модар дар кор нест. Айоби дидаи модари ҷигарсӯхта мефаҳмӣ ки мушкилӣ доранд. Худованд худаш шифо метиҳад. Мо бигем сабабгор фақат. Бале, беҳтарин сухан, беҳтарин саломат бошем. Не ба ҳар ҳол мегӯям ку ман шахсан худмам як феъл дорум. Доверяй, но проверяй. Вақте ки мисол ҳастае ки нафареро мисол боварӣ мекунӣ, дар асл нигоҳ мекунӣ ҳар яктаи мо не кем холисан лиллоҳ хайру саховат мекунем, не кем дар асл баъд мефаҳмӣ ки фалонӣ дурӯғро мисол ба як макру ҳилла гӯем, шуморо гӯем макру ҳилла кард, фиреб карду пула ҷамъ карду ба оно нарасонд. Некем хеле нафарҳо бисёранд бародари азиз. Некем ман барои ҳамин бародари азиз агар ман мехостум, ман навор мекардам, мисол ҳаму ман метавонам ози навор кунам. Некем ман бародари азиз шумо фаҳмем ки ҳами бовар кунӣ вақте ки чӣ мекунанд ҳаромхӯр мебуроранд одама, вақте ки асли воқеаро намедонанд, сразу ҳаромхӯр мебуроранд. Ман бо гуфтаистам ки ман метавонистам дар ҳамин навори ҳаминда картаи худмам монам. Неки ман ҳамиҷода мисол ба шумо муроҷиат кардистам ки бародари азиз, ман маблағ ҷамъ кардистам дар картаи худам, ман оле навор накардистам бародари азиз. Касе метавонад чунин имкониятш барои ҳами фарзанди ҳами модари азиза ба айназороти духтур гузарондан ҳадди ақал як 10,000 рубл ҷамъ кунем, барем айназороти духтур гузаронем. Чӣ меган? Барое ки ягон ҳуҷҷате надоранд, ино ягон ҳуҷҷате надоранд. Айназороти духтур гузаронем, ай духтури пӯст гузаронем ки чӣ меган. Баъдан як фикр мекунем, як илоҷ карда карта барои ӯ модар мегирем, як илоҷ карда мегирем карта бародари азиз. Некем фақат аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки саҳми худтонро гузорен, бетараф набошед бародари азиз. дар амони Аллоҳ бошед дӯстонам. Саломат бошед Яқубҷон. ин нав интернет ма так ман ҳозир бачаҷон дар як канали дигаам, канали Казан ТЖ ном дора. ин канал ай худам нест, лекин худмам кам баромад мекунам. дар ин канал пахши мустақим кардистам. А канали худам Ҳунар ва табиат ном дора. Ҳунар ва табиат. Ана ин канале ки нав гуфтум Казан ТЖ, ҳозир ман дар пахши мустақим YouTube дорам. Алло. Лабай. Лабай бачаҷон. Лабай гӯш кардистам. Тағоҷон ассалом. Ва алейкум ассалом. Ҳаму канали ту да канали номуш чӣ буд? Ҳозир ман дар дига канал ҳастам. Канал нависен ки Казан ТЖ нависонен. Казан ТЖ нависонен. Дар ҳамиҷо дар пахши мустақимам. Канал ТЖ? Казан ТЖ. Казан ТЖ. Казан ТЖ, а? Бале, модари азиз мана дуроен ман ҳамиҷо ҳозир барои ҳами писарчатон гуфтестам. Баъзе бародарҳо аксариятшон бовар намекунанд. Ин ҳамиҷо ҳозир дароен ман дар канали Казан ТЖ пахши мустақим дорам. Ин канали худам нест, ман кам дар ин канал ҳам ҳастам. Дар ду каналам. Канали худам Ҳунар ва табиат. Айёли бас ликаша худам дар WhatsApp-тон равон мекунам. Майли. Ҳозир Казан ТЖ дам модари азиз ман. Майли. Хоб, майли. барои дӯстони ҷонӣ бидеҳ. Барои дӯстон ҷон бидеҳ. Так, саломат бошӣ. Лайк мемонам боло. Зинда бошӣ, саломат бошӣ. Ба фикрам Шаҳризода чи як ягон нафари дигар овози шиқа ширинакае. Аллоҳ шифош диҳа. Ин кадоме ҳаминҷо нависондагӣ буда ки касал хеле чизе аллергический чиай ҳаме ба вобаста ба боду ҳавоай, некем ин табобат шавандае. Ба фикри ман аввали бурда нишон доштем якум.
иншоаллоҳ табобат меша. барое ки ҳамин як чиз айқафош ки нашидӣ, баъд савре менигӯем пака оли кӯдак гӯем оли хурдай уқа гӯем хурда нестай 9 солаай, пака ҳами мисол вақт ҳастай, ҳар як чиз, ҳар як кор сари вақт дора. вақте ки муолиҷа ки накардӣ, табобат ки нагирифтӣ, ба баъдан ба ягон касали дига, ба ягон рак шояд пеша. Ин шӯхӣ нестай бародарои азиз. барои ҳамин биёин қаноти ҳамин модар шавем, фарзанди ҳамин модара, барои ҳамин фарзанди ҳамин модар маблағи ночизе ҷамъ кунем бародарои азиз, ки то муолиҷаи ҳадди ақал аз назорати духтур гузаронида меша, баъд далши маълум меша бародарои азиз. дам кардан лозим. ана ки чӣ хел фаҳмонам ман шуморо? Ин ҷиҳатошам мебинем иншоаллоҳ, не ки фақат оли бурда дар духтури пӯст нишон додан дар кора. бурда дар духтури пӯст ва я нишон додан дар кора. бани одам аъзои якдигаранд. бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як гавҳаранд. чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. барои ҳамин бародарои азиз, бо гуфтум ку агар дарде кунад ҷонам, фақат модар месӯзад. агар хоре халад поям, фақат модар месӯзад. бародарои азиз, ӯ дарде ки дар танаи мо ҳастай, агар модари мо бохабар шавад, бародарои азиз, дарде ки дар тани мо мисол як ҷо дард мекунад, модар бохабар шавад, аз касалие ки мо дорем, беморе ки мо ҳастем, бо аз ина бадтара бо модари мо бемор мешавад. барои ҳамин бародарои азиз, ҳамин як ҷои мо ки дард кунад, модар месӯзад. модар фақат барои мо месӯзад. модар, ҳамин модаро ку барои худчон як заррае гӯем, ҳарчанде ки модари гӯем гандарам ки бошад, серавно дили модар беҳад сӯзандаай. модари гандарам бошад, серавно дилш барои фарзандаш месӯзад. серавно дилш бо месӯзад. бародарои азиз, ба ҳар ҳол бародарои азиз, биёин қаноти ҳамин модар шавем, кӯмак кунем бародарои азиз, бо беҳтарин мешавад. так, иҷа нависондаи апамон ки гап барои сум намерава. яке 100 кас 100 рубл ҷамъ кунанд, 100 000 мешад, лекин якхело бовар намекунанд. ман медонам якхело бисёри касо бовар намекунанд. манам худам ҳамин хислата дорам, не ки шунидан меган кай бувад монанди дидан. баъзе бародарои мо вақте навор мекунӣ, бародарои азиз, навор мекунӣ, картаи ҳамун нафаре ки мисол ба кӯмак эҳтиёҷ дорад, картаи ҳамун нафара мемонӣ, муроҷиати ҳамун нафара мемонӣ, бо барзаъми ҳамин мехезанд, дар ҳаққат ҳар гап мегӯянд ки ту ҳаромхӯр, ту фалонӣ ҳаромхӯрӣ. охир бародарои азиз, ҳамин баъземон камтар аги ақли худмонро хуб истифода намебарем, ҳамуҷо рақами телефони ҳамун нафаре ки муҳтоҷа, рақами телефони ҳамун гузоштагӣ ҳастад, рақамҳои картаи ҳамун нафар гузоштагӣ ҳастад. агар ақла хуб истифода барем, мо мегирем, як занги телефонӣ мекунем, ватсапу имоу мессенҷерҳо бисёранд, доранд ҳамо одамо. занг мезанем, вақте ки шуни диди бо хушрӯ, мисол даверяй нопроверяй, занг зан, худам бин бародари азиз, бовар кӣ ки дар ҳақиқат ҳамин воқеа, ҳамин асли воқеа ҳақиқат дорад. не ки мо баъд сраза мегӯем ки ман бовар надоруму, чӣ хел бовар кунуму, барои чӣ шумо ин корро мекунину, ҳаромхӯрӣ мекунед. не ки бародарои азиз, ҷӯё шавен, ҷӯё кишиден, асли воқеаро мефаҳмем. ба бародарои азиз, иҷа номер монен, ма
мепартом. Ин ози ман номерома мемонам. Рақамҳои телефони ман даёзи бародари азиз. Фақат дар рақамҳои телефони ман ай шаҳри Туз бародари азиз. +7 938 415 3218. ман ҳамин рақамҳо 938 415 3218. раис хуш омадӣ. раис озӣ тенҷӣ? саломатит хубай? ҳоли раис мегӯ ки касали булбулакат хондистай. хай агар саломатимон ҳамоқа хуб монда бошад, лекин бародарои азиз кӯшиш мекунем ки саҳмона дар ҷомеа гузорем. кӯшиш шояд имрӯз мо бошем бародарои азиз, фарду шояд набошем бародарои азиз. шояд имрӯз ҳастем, фардо мебинӣ ки мо нестем бародарои азиз. барои ҳамин кӯшиш мекунем ки саҳмона дар ҷомеа гузорем. кӯшиш мекунем ки як нафара кӯмак кунем. кӯшиш мекунем ки як бародаре ки ҳаромхӯрӣ мекунад, фасодӣ мекунад, аз ҳамин кори ҳаромхӯриша фаҳмонем ки бародари азиз ҳамин ҳаромхӯриро накун, ҳамин фасодиро накун, ҷомеаи моро фасод накун. ин хе кӯшиш ҳамин қаъидасти мо мебиёд бародари азиз. дига чӣ кор кунем? номери карта ин ҳамин номери телефонда привязанай бародари азиз. номери карта привязанай Сбербанк. карта Сбербанк привязанай Шодибек Одинабегович. Очилдиев Шодибек Одинабегович. нав дидӣ итари номера. Чӣ хеле номера? номер мана +7 938 415 3218. мегафонай бародари азиз. раҳмат апаҷони басир барои ширинӣ. ёфтем канали Казантежера? ман ҳамин шаҳри Тузи дар Россия будагида фахмондестам. хош шава. ассалому алайкум ҳамватанони азиз ва муҳоҷирони ман ҳамун вақте ки сари айсари кӯдак захму хун қатӣ биромадагиам, вақт навор гирифтагиам модараш. муддати 9 сол мешавад ки бачаи ман ай 2012 сарш ин хел ай сарш хуну захмо меояд. 9 сол мешавад бачаи ман ба ҳамин аҳволай чӣ хеле ки мебинед дар ҳамин сурат инами захмое ки ҳастай, инами захмо ҳама пай колай инам хел сирх мешавад, хун меояд, зардон меояд ай ҳамин сари кӯдак. 9 сол мешавад ки ҳамин бачаам ба ҳамин аҳволай. خودم ای 2010 شوهر کردگیم 11 سالشی به خانه و بیداریم. در تاجیکستان خانه و در ندارم. خانه و در ما بخواه یکسان کردگیم. همی بچه ما روسیه آوردم که همجا دلیچینش کنم. وقتی کرونا ویروسی در وقتی کرونا ویروس بچه ما همی خیلی وای کردم زدن شد به هیچ یا دختری صنف 11 خانی روس بلاروس که دختر هم بچه ما زدن با چشم در بین درآمدگی وای مردکم در بین درآمدگی یگان کس در همون پنجم ایتاژ به داد ما نرسید در همین کراسنودار. این مدتی 9 سال میشه و همین بچه من به همین احوال خیلی بگر بچه دیم. اینا بچه من را بینین گلواری بچه به همین احوالای بالای همین قصوختن همه کام نه خونه دارم نه در دارم. اینا همین نوارا میتونیست همین مادر میتونیست همین نوارا دامان پرتویا نه که من برای باوری کامل کردن مثال برای باوری کردن من خودم رفتم پیش همین مادر عزیز رفتم خودم مثال دیدم که در چی احوال فرزندی همین
Так, иҷа чизе равон кар. میزنیم کازان تیجی هم میزنیم نیده دل چیزا میبرویا ҳозир ман каша. ҳозир ман поделитсиятон мекунам медруем дар каналиш, майлиш? Дар WhatsApp мешавам поделитсия карда эфира. Так, худои нағзи саломатӣ чӣ хел шуд? Иншоаллоҳ ки соз шудай. Хай дуюм рӯзай, худо дуюм рӯзай ба по хестам, хушрӯ гаштестам. Дуюм рӯзай гӯем, худам гӯем магазин рафта хӯрок махаридестам. То ҳамон қарозое ки хоб будум, хӯрокае ки мисол гӯем хӯрокум хай бананай, гуфти ҳамон хазайнам ки корм обезьяна мехӯрдум, банани холӣ мехӯрдум, тамом. Ягон чи дар жӯдкам намесӯзад. Шукронаи Аллоҳ, имрӯз пешам модар рафтагӣ будем, хӯрдум як самуса пешмон баробар хӯрдем. Ҳозир шукронаи Аллоҳ ягон дилбеҳазрак гӯем месулфум, дилбеҳазрак надорум. Шукронаи Аллоҳ хубум, худма хуб ҳис карестам. Шумо чӣ хелен созен? Худо саломатитон хубай? Так, ҳамин хуб ки ҳастем мехезем баромад мекунем. Ман агар саломатим хуб мешуд, иқарӯз ман хаб карда мешистам. Ман барои конкурскунон хеста суҳбат мекардам, баромад мекардам. Ман иқарӯз хаб намесудам. Лекин саломатӣ ки хуб набуд, ҳаракати гап задана ки надоштем, ҳамин камтар гап мезанӣ, нафасгирӣ мешӣ. Ҳозир шукронаи Аллоҳ худма хуб ҳис мекунам. Худма беҳтарин ҳис мекунам. Шукронаи Аллоҳ. Иншоаллоҳ ки соз мешавӣ бо хости Аллоҳ. Иншоаллоҳ. Як гап нависам бихонем. Гап нест, нависон мехонем. Ман ҳозир ҳамин эфири казана поделитсия кунам. Чего наманда омада будааст? Так. WhatsApp. Сирош. Намҷа як кабутак рӯи ҳамун кабутака ҷиқен рӯи ҳамун силкара намҷада медурӯен. Намҷа ман баломат каристам, гап задистам. Агар даромаден комментария нависонед. Ман ҳамҷа комментариро хондастам. Так. Имрӯз сайт мега одам тоқат кун, иқа надаро ҳамун тайёр шава хабарат метун. Чува? پنج نفر پخش مستقیم. در خوش آمده دوستای عزیز. انگلیسی درس میتیم. بالا رخون ادمین در آسان ای پویانشه گب نیست. اوزی بست کجای بالا نویسندگی بو؟ هر روز یک بار سایتی
МВД медуром. Проверка кунӣ ҷавоби паспорт ма. Барои чӣ? Чӣ намедурӯи сайти МВД? Мега ки оли тайёр шав ба ман худам хабарат метума. Фаҳмо. мана бародарои азиз, кадоми саҳми худтонро гузоштан мехоҳед? Чени имкониятон? Мана рақамҳоро нависондагиам. Саҳми худтонро гузоред, бародарои азиз. мега тоҷик безор кардемон, иқа надро тайёр шава хабарат мекунем. Фаҳмо. Агар не канали мо меҳмонӣ бидроем. Гап нест. Дига надромадам. Тарсидам. Отказ накунанд бо. Вай тайёр шава хичон занг мезанам. Иҷа кадоме дизлайк монда, ман намедонам. Дизлайк ягон фоида меовара бошад? Ки мода ягон залал намебиёру, вай ягон фоида меовара гистайда дизлайк монда. Барои чӣ диз мемонад, ман намедонам, бародарои азиз. Ман як моҳ вақти дигар дорам. Эфири манам биёен зиқ намешӣ. Охундар дуай ватанем. Инамида эфир мекунам. ҳашт нафари пахши мустақимда хуш омадед, дӯстои азиз. иншоалло мегирем, бо вайшам месупорем ба хоси Аллоҳ. Бале. Гап нест, апаҷони Оиша албатта ки иштирок мекунам бо ҷону дил. Так, кори худам хушрӯ, ҳеҷ чира иштат надорам. Чува?
нафаҳмидам ки меёра фоида худо. мо ҳам хурсандем ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. ҳама каса сӯзен хубем? Ва алайкум ассалом уммати Муҳаммад, хуш омадем. дизлайк мо намегӣ? Фаҳмо. бо ман фикр карда шуштам ки чӣ фоида мебора боша. фаҳмо. барои дизлайк мондагиам. ё аллоҳ. казан обод бошен. Так. ассалому ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ҷавоб даст. Так. китоби дарди ғариби бача. дарди ғариби бача. бо подписаться. лайка задам. сразу 26. саломат бош азиз. имрӯз дам бирун бо ҳагои эфири 80. ҳар касое ки бардорои азиз рақамҳои маро скрин карда гирифтен, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, касое ки навора мондум тамошо карден, саҳми худтонро гузорен, беҳтарин мешавад. бардорои азиз, бо вақте ки кӯдака барои мисол пеши духтур бурда нишон додан, иншоалло бо ба навор мегирем
иншоалло бо пешкаши шумо мегардонем. Фақат аз шумо як хоҳиш ки кӯмак кунед бародарои азиз. Ҳамаи бачаҷонро барем аз назорати духтур гузаронем ки чӣ мегӯянд бародарои азиз. Баъд дарсиша бо як фикр мекунем дӯстои азиз. Басир иншоалло ба таърифа мерасед хоҳар. ҳазор раҳмати алло. саломат бошед дӯстои азиз, саломат бошед. ва алайкум ассалом. Фазл медиа хуш омадед. Фазл медиа. Так. Ҳама каса сӯза хубан шукрона. Алло. Ключ ҳаст? Ҳозир ключ метем. Дувоздаҳ нафар шуда дар пахши мустақим бародаро. Узбекчани гапиринг. Да я по-узбекски не знаю, по-русски только могу говорить, разговаривать, на русском могу разговаривать. А так по-узбекски не могу, извини. Я чӣ пурсум, апаҷони казан, фақат наханден. Майли ҳами касе медроя аввал ключ мепурса. И ключ акӯ чӣ маъне дорад? Охи дара бе ключ чӣ ҳуй мекунӣ? Ҳами дара бе ключ чӣ ҳуй мекунӣ медроӣ? Барои ҳамин нафарое ки мехоҳанд силкаи каналошонро монанд, аввал ключ мепурсанд. Барои ҳамин дара бе ключ ҳуй кардан намешавад дӯстои азиз. Барои ҳамин ключ мепурсанд. Да, я слушаю. Фазл медиа. Як дастгирӣ кунед, морам обина булдиз ма минга.
ҷони нодон дар азоб даохӣ. Манижа ҳамроева салом. Ва алайкум ассалом. саломат бошем, саломат бошем. Кто нас ки хона? Я не знаю, что ты пишешь. Не понимаю, о чем пишешь. آخی رئیس میگه چند برای افراد آمده میپرسن که کلوچی مکانی با قواق میکنن ها که کلیتی من ندادی. بهترینه پرسیدن عیب نیست، پرسیدن خوبه. казан ма бисёр خیلی казан ма бисёр эфирода шуморо апа мегуфтанд. соҳиби канали казан апа ҳастад ки манижа ҳамроева. апаи азизмон инҷа нависондаеста шумода ки амуҷа вақте шумо нависонда хушомадитон кардак. аи хел пахшои мустақимшона ман барои мисол соатҳои ютуб ҷамъ карданашон кам кам гӯем пахшои мустақимшона пеш мебарам, пахши мустақим мекунам барои соати ютуб ҷамъ кардан. аи хел канали апаи казан тежа, канали ман неста. туғрӣ гуфтен, канали як апа. бешухӣ фикр карда будам ки настройка мекунад телефонам. ман ҳайрон шудам, яке шуморо дидам бахшиш гапи сахт гуфта бошам. ҳамун апа ки нависондӣ, ҳамун апа ҳамуҷада. вақте ки апаи казан набоша, ман мегӯм ки ман апа нестам, ман бародаратонам. апаи казан ҳамҷа нависондаеста. апаи казан агар шунидеста бошима, нависон ҳамин апаи манижада нависон ки хушомадиш кун ки фаҳма ки шумо ҳамуҷаден. манижаҷон ҳеҷ гап не. агар апаи казан ҳамуҷа боша, ман мегӯм ки туғрӣ нависондагӣ. вақте ки апаи казан набоша ҳамуҷада, баъд ман мегӯм ки не, ту хато нависондӣ, ман бародардон мешавам, ҳоли апаи казан неста. барои ҳамин туғрӣ нависондагӣ. ягон грамм роҳафтода нашавем. 100%. беҳтарин дуои
пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам так аллоҳумма раббано отино фи дунё ҳасанатан ва фил охирати ҳасанатан ва қино азобаннор. Бале, бардораи азиз, мана дуоро хотиррасон кардан. ин рӯз 1 соати 47 минута дар пахши мустақиме. фақат бародарои азиз аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, нафарое ки имконият дорен, бо як бор дига мегӯм, имконият дорен, рақамҳои телефонро менависонам. чени зурастон бародарои азиз, саҳми худтона гузорен, беҳтарин меша, фаромӯш накунен, саҳмтона гузорен. иншоалло аллоҳ баракатша метиҳатона. бародарои азиз, зинда бошен. бози дуои хайртон метем бародарои азиз. ба нависам номеро ма. Так. ин ҳамин рақамҳои ман. бардорое ки тоҷикиро намефаҳмен, шояд фаҳмен, тех катори не понимают таджикский язык или узбекский язык, я только на русском могу сказать. Братья, сестры, я сейчас для больного мальчика деньги собираю, чтобы ему к врачу везти и обследовать. Для обследования деньги собираю, пока они свою карту восстановят. В Ютубе будем, когда будут восстановить свою карту, потом в Ютубе будем их ролик, их обращение в Ютубе будем загружать. Пока для начала собираю деньги на свой карту. Кто сможет, кто ради Аллаха может, помогайте, братья. Помогайте. Вот номер, телефон записано 938-415-32-18. Кто сколько может, помогайте, братья. Кто не может, просто лишние слова не пишите, не доверяйте, но так можно говорить, доверяй, но проверяй. Если не веришь, хочешь, я номер телефон маму этого мальчика дам, позвонишь, узнаешь, что, чего, как, о чем речь. Те, которые не доверяют. Так, оилавӣ дар олмон. Салому алейкум, модари азиз, хуш омадем. бардораи азиз, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. худованд умраки дарозтон тия ҳаматонда, ризқаки фаростон тия. ҳар ҷо сафар мекунен, худованд сафари сафедтон тия, сафари бехатартон тия. чӣ орзу ҳавасе дар дилҳотон дорен, ба ҳама орзу ҳаваси нектон худованд расонатонову ҳама орзуҳои ҳаваси неке ки дорен дар дилтон, ҳама орзуҳо ҳаваси нектон ҷомаи амал пӯша. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ. худоё ин ҷамоатро нигаҳ дор аз парешонӣ, ки ту қодиртарини қодирони дар нигаҳбонӣ. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун. нигоҳи раҳматат ё раб ба сӯи ин ҷамоат кун, ки ҳар вақте ту хоҳӣ ин ҷамоатро шафоат кун. касое ки бемор ҳастанд, худои худованди карим бемориҳояшонро шифои комилу оҷил ато фармоӣ. касоне ки бешавҳар ҳастанд, худои худованди карим соҳиби шавҳари солиҳ гардонишон. касое ки безан ҳастанд, худои худованди карим соҳиби зани солиҳу солиҳ, соҳиби зани солиҳа гардонишон. касоне ки бефарзанд ҳастанд, худои худованди карим соҳиби фарзанди солиҳа, солиҳ ва солимшон гардонӣ. худои худованди карим касое ки наздикошон аз даст додагӣ ҳастанд,
наздикошонро аз даст додагӣ ҳастанд, ба онҳо сабри ҷамил хоҳонему, ба онҳо бурдбориҳо хоҳонему, гузаштагиҳошонро раҳмату мағфират гардону, гурӯҳшонро пурнур гардону, ҷойшонро ҷаннатулфирдавс гардона. ای فتاحی بخشنده، ای فتاحی بخشنده، بگشا دل بنده، تا بنده مسلمان شود، خواننده قرآن شود. اللهم اغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منه والأموات إنك مجيب دعوات ورافع درجات ومنزل بركات و قاضی الحاجات برحمتك یا ارحم الراحمین. زنده باشه بارداره عزیز، سلامت باشین. так ина бардораи азиз рақамҳоро менависонам. ба ҳамин рақамҳо дар ном фамилияи ман касе чанд қайи метавона чунин имкониятро бардораи азиз саҳми худтонро гузорен, кӯмак кунед бардораи азиз, бо беҳтарин мешавад. саломат бошен, саломат бошен. раҳмат ба ҳаматон барои дастгиритон. Барои бори дигар бошен. хуш бошен апаҷон казан. ман ҳоли пахши мустақимро қатъ намекунам. дӯстои азиз, дар пахши мустақимам ҳоли қатъ намекунам. ман ҳозир барои шумо бардораи азиз як шеър нависондастам. худои апаҷону мега заказное гап нест. Апаи казан чӣ ба бори дигар саломат бошед.
آره شفا کازان گپش نیست. Так. خدا این مادری بچهش کسل наомад ку намедонам шояд моро гӯш карда боша шояд навишта натонам намедонам оле рости гап намедонам ози рақамоша менависонам хоҳен мисол кадометон хоҳишманден занг занен бинен қатишон ҳамсӯҳбат шавен бо беҳтарин мешавад. бабай гӯш карестам лаб мегӯҷа нависондаисям пахши мустақимда ки ӯ модари азиз наомадак ягон комментария нависонед агар тонед дар бораи пахши мустақим. не дар пахши мустақим сликаро равонтон карм агар ҳамуҷа дуроем комментария нависонед дар иҷа 7 нафар мисол гӯш кардаиса шуморо пурсидаисям ки модари ӯ бачаҷон наомадак. не дар иҷа ози пахши мустақиме ки ман мисол суҳбат кардаистам ҳамуҷа навишта метонед навишта инамҷода шуморо интизорам. бародарои шеъри навиштагӣ ман кур шуд рафта бояд занг задак.
ягон 10 мисра нависондам, 10 мисра кур шуд рафт. Короче, канали фурӯшӣ дорам. 2265 подписчик дорам. Нархи канал 5000 рубли. 5000 рубли тоҷикӣ. خریدار باشه. آخه همینجا مثال شما میگه که 2000 подписчик دارم، 2265 تا. همین 2265 تا активни ан подписчикот бардори азиз. реальный чистый. 5000 рублей русӣ мефурӯшӣ ша? барои чӣ мефурӯшӣ ша бардори азиз? Вақте ки канал активни боша, барои чӣ мефурӯшӣ ша? Соаташо буд карагӣ нести чӣ? соатҳои ютуба буд карагӣ? иншоалло апаҷони казан гармияко шо дорад. албатта ки мешава. шумоям биёед. апаҷони тарафҳои мо пуштомани ма беҳад зани меҳмондӯстдорад. беҳтарин хиштомантон зани меҳмондӯстдор боша, беҳтарин. чорсад соат аст. фаҳмом. 400 соат. Агар подписчикии шумо бардори азиз активни мешуд, чӣ стаган мешуд, шумо бояд соататонро буд мекардед. Кани бесоз ман клитит метем бардори азиз, аму чӣ тамон ягон навор та бинем. Чӣ наворо дори бардори азиз? Рустам Зиёева. Ина омад аму модар паказад. Ин аму модар омад бардори азиз. Саломи модари хураздар. Ина бардори азиз, ина комментарияша хонем. хоб гап нест. ҳозир ман клититем бардори азиз. Ку ман ягон видеои шуморо бинем, кани видеотон чӣ хеле просмотр дорад. вақте ки подписчик активни боша бардори азиз, видео просмотр мегира, активни набоша не.
бача соатҳои шумо бояд ҷамъ шуда бошед 428 000 просмотр як навортон гирифтагиай. Ай канали дига будааст. админ ин видеоҳои просмотр надора охи ку. видеоша мияташа ман дидум на 700 чанд просмотр дошта ку, 740 просмотр. фаҳмидум. хай бародарое ки ваъда кардан саҳми худшонро мегузоранд, фарду интизор мешем. бародарои азиз, нафарое ки гуфтем ки саҳми худмонро мегузорем, иншоалло фарду бо интизор мешем. чанд қай мисол мебиёя, чанд қай мисол имкониятон зӯртон мераса. бародарои азиз, саҳми худтонро гузорен, то ҳами фарзанди ҳами модари азиза барем аз муолиҷаи духтур, аз назороти духтур гузаронем, то бинем чӣ дард дорад, чӣ захм дар пишти калаи кӯдак пайдо мешавад. бародарои азиз, баъд дарсиша бо картаи аслии модара худша дастрас кунем, барои модар карта дастрас кунем. ба баъдан дар ютуб наворе ки кардагием, наворро мегузорем дар ютуб. бародарои азиз, худо видеоҳои мара хабар гирифта будӣ барои жалб надоштан. Так, дирӯз ман дур омадум, некем хабар нагирифтам. Ҳамаш чӣ хел фаҳмонам тора, ҳамаш кабутак буданд. Сир ягоми хеле знаки сирху жалбу. ҳоли имрӯз иншоалло медуром, хабар мегирем. Аллакай 2 соат меша пахши мустақим даҳем. иншоалло ҳамин рӯз медуром, хабар мегирем. худо хоб. Так. ҳоли ягон кас бародарои азиз маблағ нагузоштай, ҳоли пилис омадагӣ нестай. хай интизор мешем, иншоалло саҳми худшонро мегузоранд бародаро. Так, худо видеои мара хабар гирӣ. гап нестай. бародарои азиз, худованд нигаҳбони ҳаматон боша. Сарбаланд бошен. иншоалло ҳози яке то намоз як занги телефонӣ мекунем бародаро даву ва баъдан худо хоҳа чӣ мекунем. дар канали ҳунар ва табиат пахши мустақим мебуром. дар ин ҷараён суҳбати худмонро давом медиҳем. бародарои азиз, худованд нигаҳбонтон боша. ҳамеша сарсабзу сарбаланд бошен. ҳамеша бош бо ёди худованд. ҳамеша бош бо ёди худованд. ҳамеша бош бо имону бо нанд. худоҳофиз бародарои азиз. худо нигаҳбонтон.